дар даврони соҳибистиқлолӣ дар ҳама соҳаҳои ҳаёти ҷомеа кадрҳои болаёқату бомасъулият омӯзиш дида пайи кору фаъолияти босамаранд. бахусус таваҷҷуҳи давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи синемо ва театр ҳамчун муаррифгари фарҳангу тамаддуни қадимаи халқи тоҷик аз рӯзҳои нахустини истиқлолият равона гардида, ҷиҳати бунёду барқарорсозии иншооти фарҳангӣ ва дар ин радиф тарбияи кадрҳои баландихтисос корҳои зиёде ба анҷом расонида шуд. дар ин муддат ҳунармандони ҷавону боистеъдод ва чеҳраҳои наве дар олами нақшофарӣ рӯи саҳна омаданд. таҳиягарони барномаи Дидори Хунарманд, ки инъикосгари ҳунару эҷоди ҷавонони болаёқат мебошад, тасмим гирифтанд то ин навбат атрофи ҳаёту эҷодиёти як нафар ҳунарманди ҷавон Умедҷони Султонзод ба шумо қисса кунанд.